ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ҳамватанони азиз, шумо бор доред мехоҳед ки ба Тоҷикистон равон кунед ва намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати Акай Парвизро тавсия медиҳем ки беҳтарин шахсият аст ва ин акамон 10 сола стажи корӣ дорад. ҳар ҳафта бор равон мекунад ба Тоҷикистон бо нархи арзон ва дастрас мебошад ва шаҳри Панҷакен, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Душанбе, Кӯллоб, Қурғонтепа, Регар бор равон мекунад. марҳамат дӯстони азиз, муроҷиат кунед ва аз номи канали мо Насим Деҷа ҳатман салом расонед. иншоалло ки скидкаи хуб ҳам мекунад ва борҳоятонро аз дари хона омада мегирад. марҳамат кунед дӯстон, ватсапон дар экран. ширкати Акай Парвиз дар хизмати мову шумост. дӯстони азиз, ҳама каса солони хуб, саломатии хуб, раҳмати калом дора дастгирро мегузорем ба якумин эълоди имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар Федератсияи Россия, яъне ки город Волоколамский гуфтагӣ, Московская област бодор, яъне ки дар Подмосква. 12 сотиқ замина дар хона калидор, кухни, баня ва зали калонро дӯстони азиз. свет ҳам дорад. нақша гуфтагие ки 1,5 миллион рубл бигӯ, бо савдо ҳам мешавад дӯстони азиз. ина марҳамат касоне ки хонахар бошад, яъне ки аз тарафҳои Подмосква 1,5 миллион рубл бо савдо ҳам мешавад. савдо дар ҳамин пеши хона. телефонҳо барои тамос номерҳои ватсап шумондагӣ, тариқи номерҳои ватсапшон муроҷиат кунед дар номерҳои 7446. дӯстони азиз, номери ватсап дорад, тариқи номери ватсапшон ҳатман муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. ва дӯстони азиз, ҳатман дар канали мо подписатсия кунед, лайкҳоро бизанед. дӯстони азиз, рости гап, дар ҳамин комментария якда бародаро ҳастанд, яъне ки гапҳои қабеҳ менависанд. дӯстон, чӣ дар кунам гапҳои қабеҳ навистан, яъне ки хитона азоб додан. ва бародарони азиз, мисол шуморо мегӯям ки мо 3 та спонсор дорем. канали моро ҳамо яъне ки спонсор кардисанд. мо видеои нав ба навро пешкаш кардисем. як хело менависанд ки Акай Насим Деҷа ту бисёр яъне ки реклама дорӣ. ба хотири ҳамон реклама дӯстони азиз, мо ҳамаи хонаҳоро кардисем ва ҳамо дастгирӣ мекунем. морам наворҳои нав ба навро бар шумо пешкаш кардисем. ба ҳаматон тамошои ба фароғат мегузорем ба дуюм хонаи фурӯшии мо дар видеои имрӯза. хонаи фурӯшӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, яъне ки гуфтагие ки пеши парки Победаш бигӯ ва 3 дар хонаҳай 3 сотиқи замина. дӯстони азиз, дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Душанбе хонахар бошад, ина марҳамат 4 тарафи хона бо симил маҳкам кардагиай, дарвоза ҳам часпондагиай дӯстон ва яъне ки хона коробка мебошад, дар трезавли надорад. криша часпондагиай хона бо хишти, яъне ки бо симил бардоштагиай дӯстон. нархи хонара 230 000 сомон мегӯям. муомилаи хуб ҳам дорад. свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%, нархи 230 савдо мешавад. аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. арзони хубам мешавад дӯстони азиз. маълумот тариқи номерҳои ватсапшон 985 05 666. тариқи номерҳои ватсапшон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, сеюмин эълони мо замини фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ҷамоати Гулистон, яъне ки деҳаи Санктуда, хонаи 317 гуфтагиай, яъне ки дӯстони азиз, 3 сотиқ заминша фурӯхта мешавад бо нархи 129 000 сомонӣ. дар наздаш мактаб, магазин, масҷид ҳам дорад.
марҳамат бо нархи 129,000 сомонӣ дар ҷамоати Гулистон, деҳаи Сангтуда. марҳамат касоне ки дӯстони азиз хонахал яъне ки заминхал бошед бо нархи 129,000 сомонӣ номери ватсап шумодаги тариқи номерҳои ватсапшон муроҷиат кунед. ина дӯстони азиз касоне ки авиакарта дар кор бошад ба акаи Меҳроб муроҷиат кунед. дӯстони азиз касоне ки билетҳои арзон кофтеса марҳамат кунед ба авиакарсаи ҳоҷи Меҳроб муроҷиат кунед. иншоалло ки беҳтарин шахсиятат ва назар аз ширкатҳои дигар ба кули фарқият дорад. тӯли 1 солчаи дӯстони азиз мо яккара реклама кардесем. иншоалло ки бе ягон камбуди ана билетро харидорӣ мекунед. дар номерҳои 4534 танҳо тариқи ватсап муроҷиат кунед. иншоалло ки кори шуморо ва билетҳои шумо бо нархи арзон менависад. бардоро ба кадом числа ва аз куҷое ки дар кор бошад ҳатман муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз мегузарем ба чорум хонаи фурӯшии мо дар видеои имрӯза. хонаи фурӯшӣ аст қарор дорад дар ноҳияи Фархор, қишлоқи Сомонӣ, яъне ки 4 дар хонаҳай 10 сотиқ замина. нархи хонара 190,000 сомонӣ мега. хоб подвал дорад бародаро, оби свет ҳам дорад гуфтага. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% дар сарошни фурӯхта мешавад бо нархи 190,000 сомонӣ. касоне ки шербашо дар комментария ман навистагӣ буд ки акаи Насим Теҷа аз ноҳияи Фархор бо нархи арзон яъне ки хона ба навобиги бо нархи 190,000 сомонӣ бо савдои хуб ҳам мешавад. номерҳои ватсапшон, номерҳои дастши мондаги марҳамат дӯстон тариқи номерҳои ватсап муроҷиат кунед. дӯстони азиз касоне ки аз шаҳри Бохтар хонахаб бошед марҳамат хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар Қурғонтепа яъне ки маҳаллаи Ориён гуфтагӣ. 4 тарафи хона бо симимло маҳкам кардагай. хона дӯстони азиз коробкаи 3 дар хона ва 5 сотиқ заминай. нархи хонара 290,000 сомон мега. кришаи часпмонаги нархша гуфтагай дӯстон арзона мешавад. телефона барои тамос 902 14 22 марҳамат касоне ки аз шаҳри Бохтар хонахаб бошед. хона хулоса бо хишти лои бардоштагӣ нархи 290 бо савдо мешавад. марҳамат кунед дӯстони азиз муроҷиат кунед. ва ба касоне ки студентский билет дар кортон бошад ина ба ҳакаи дилера ҳатман занг бизанед. дӯстони азиз ба касоне ки студентский билет дар кортон бошад марҳамат ба компания акаи далер муроҷиат кунед. компания ба бори аст метавонед тариқи ватсапш муроҷиат кунед. дар номерҳои 77 81 номерҳои ватсапшон дорад. сурат ва документро равон кунед дар ватсап. иншоалло ки дар давоми 10 рӯз ба почта қади равонтон мекунанд. бадро марҳамат ширкати акаи далер дар хизмати мо ва шумост. дӯстони азиз эълони навбатимон хонаи фурӯшӣ аст қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб яъне ки маҳаллаи Чаманзор гуфтагӣ. 4 дар хонаҳа 6 сотиқ замин. нархи хонара 285,000 сомон мега. бо савдои хуб ҳам мешавад. дӯстони азиз 4 тарафи хона маҳкам бо симло маҳкам кардагӣ ва дарвоза ҳам часпондагӣ. ремонтҳои хуб кардагӣ бародаро нархи 285,000 сомонӣ. телефона барои тамос 988 53 70 тариқи номерҳои ватсапшон муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз рости гап ами дар комментар менависанд ки акаи Насим Теҷа тариқа хонаҳои қимат мемонӣ дар болои ҳамеёш хеле мисол яъне ки ягон сум мемонӣ ё ки чӣ хел мекунӣ. дӯстони азиз мо дар болои ҳамаи хона мисол ягон сум намемонем. ҳам чанде ки соҳибои хона ки гуфтанд мо ҳамин қадар шумода муроҷиат мекунем. чӣ дар кора бардоро гапҳои қабеҳ навистан яъне ки дили як одама ранҷондан бардоро. хоб ҳатман лайкҳоро мезанем ва дар комментари Насим Теҷа ба пеш несин. иншоалло ки боз агар ки мисол ба мо мотиватсияи хуб мета вақте ки комментарҳои шуморо мехонем подписатсия ка лайка бизад дар ҷое ки хона дар кортон бошад бинависин ҳаракат мекунем ба шумо кофта пешниҳод мекунем. хоб ҳафтумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз маҳаллаи Гулистон гуфтагӣ. 3 дар хона 10 сотиқ замина бардоро светчам омадагӣ ҳастай. нархша гуфтагӣ 180,000 сомонӣ бигӯ
боз камтари дигарам муомила ҳам дорад. Телефонҳо барои тамос номерҳои WhatsApp шумондагиам 933 73 61 86. ина марҳамат дӯстони азиз, касоне ки дар ғарибӣ моро тамошо кардагӣ бошанд, ҳатман бинависед ки ман дар ғарибӣ, яъне ки аз ғарибӣ ман шуморо тамошо кардастам бинависед. Комментарияро 100 комментария кунед, лайкҳоро 1000 кунед, раҳмат доред дастгиритон. дӯстони азиз, 8 июли мо квартираи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Кӯллоб, яъне ки тарафҳои боғи Фарҳанг гуфтагиай. хонага квартира дар 6 этаж мебошад, 52 метри квадратӣ мебошад. дӯстони азиз, масоҳати хона ва хонаро гуфтагиай ки без ремонта, яъне ки коробка, нарша 160 000 сомон мега, боз муомила ҳам дорад. ина дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Кӯллоб квартира хар бошед бо нархи 160 000 сомонӣ дар номерҳои WhatsApp-шон 8191 охириш тариқи номерҳои WhatsApp-шон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, 9 июли мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, дар кӯчаи Дӯстии Халқон наздики донишгоҳ қарор дорад. хоб хонага квартира дар 1 этаж мебошад ва масоҳати хона 42 метр аст. дар наздики хона дӯстони азиз гуфтагиай ки ду мактаба, яъне ки гимназияй, хоб ду садикай, супермаркетай, роҳи калон хулоса дар ҷои беҳтарин қарор дорад. 3 моҳ пас дома супорида мешавад. худо хоҳад охири нақша гуфтагиай 230 000 сомонӣ. хонахарҳо марҳамат занг бизанед тариқи номерҳои WhatsApp-шон. дӯстони азиз, марҳамат, касоне ки квартира хар бошед аз шаҳри Бохтар, марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз, раҳмати калом барои дастгиридон, раҳмати калом барои лайкдон ва касоне ки хона, мошин, замин, хулоса чизе ки дор барои кор кардан, марҳамат дар номерҳои 911 32 43 44 сурат ва маълумоти пурраашро роя кунед. ҳаракат мекунем хонаҳои шуморо, яъне ки фурӯхта медиҳем. хоб дӯстони азиз, лайкҳоро мезанед, дар паноҳи Аллоҳ бошед. худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад.